ассалому алайкум бинандагони арҷманд. боз як ҳафтаи зиндагӣ сипарӣ шуд ки рӯйдодҳо, ҳодисаю воқеаҳои гуногун ва рангорангро фарогир буд. мо таҳиягарони барномаи иттилоотиву ҷамъбастии ҳафтаи телевизиони симои шаҳри Панҷакен ба таваҷҷӯҳи шумо муҳимтарин хабару гузориш ва маводҳои таҳиянамудаи ҳамкоронамонро аз ҳаёти сиёсӣ, иқтисодиву иҷтимоӣ, фарҳангию варзишии диёри бостониямон ва кишвари хуршидиямон пешкаш менамоем. бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати таҳкими қонуният, тақвияти мубориза бо хатарҳои ҷаҳони муосир чун терроризму экстремизм, ифротгароии динӣ дар мақомоти иҷроияи маҳаллӣ, ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен мулоқоти прокурори генералии ҷумҳурии Тоҷикистон Юсуф Раҳмон ва котиби шӯрои амнияти ҷумҳурии Тоҷикистон Насрулло Маҳмудзода бо фаъолони шаҳр баргузор гардид. дар оғози мулоқот раиси шаҳри Панҷакен Абдухолиқ Холиқзода меҳмонон ва ҳозиринро бо фарорасии ҷашни Наврӯзи ҷаҳонӣ самимона табрику муборакбод намуда дар бораи натиҷаҳои фаъолияти рушди иқтисодӣ ва иҷтимоии шаҳри Панҷакен дар соли 2022 ва се моҳаи аввали соли равон маълумоти муфассал дод. таъкид гардид ки мақомоти иҷроияи маҳаллӣ, ҳокимияти давлатӣ шаҳри Панҷакен ва мардуми ин диёри бостонӣ дар партави сиёсати хирадмандона ва бунёдкоронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон фаъолона заҳмат кашида соли 2022 ва се моҳаи аввали соли ҷориро баҳри татбиқи ҳадафҳои стратегии мамлакат, фароҳам овардани шароити мусоиди зиндагӣ ба сокинон, силсилаи корҳоро ба сомон расонида рушди босуботи шаҳр таъмин гардид. ҳамчунин ҷиҳати дар сатҳи баланд ташкил намудани маъракаи даъвати ҷавонон ба хидмати ҳарбӣ, таҳкими қонуният, коҳиш додани сатҳи қонуншиканӣ, мубориза бо падидаҳои ифротгароӣ, тарбияи ҷавонон дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва арзгузорӣ ба арзишҳои миллӣ, ҳамкорӣ бо мақомоти маъмурӣ ва қисмҳои низомӣ дар мадди аввал қарор дорад. дар мулоқот прокурори генералии ҷумҳурии Тоҷикистон Юсуф Раҳмон, котиби шӯрои амнияти ҷумҳурии Тоҷикистон Насрулло Маҳмудзода сухан гуфта, таваҷҷӯҳи мақомоти марбута ва фаъолонро ба бартараф намудани қонунвайронкуниҳо, аз ҷумла дар самти истифодаи замин, пешгирии ҷиноятҳои гуногун, коҳиш додани зиён ба муҳити зист, таҳкими мубориза бо падидаҳои террористию экстремистӣ, чорабиниҳои ифротии динӣ, пешгирии таълими ғайрирасмии динӣ, амалҳо ва ҳадафҳои ҷиноии ҳизби террористию экстремистии мамнӯи наҳзати ислом дар гузашта ва имрӯз, пешгирии амалҳои коррупсионӣ, омода намудани ҷавонон ба хидмати ҳарбӣ ва дигар масъалаҳои рӯз ҷалб намуданд. дар ин ҷамомади васеъ муовини раиси вилояти суғд Даврон Зоҳидзода ва раиси шаҳри Панҷакен Абдухолиқ Холиқзода бори дигар изҳор намуданд ки аз тарафи мақомоти шаҳрӣ ва вилоятӣ барои амалӣ намудани дастуру пешниҳодҳои дар ин машварат баёншуда аз ҳамаи имкониятҳо самаранок истифода бурда хоҳад шуд.
در شهر باستانی پنجکند ایدی بین المللی نوروز با شکوه و جلال خاصه آیین و سنت های این جشنواره قدیمه تاجیکان تجلیل گردید. رهبریت شهر نماینده مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت سوخت نخست از نمایشگاه هنرهای مردمی، محصولات کشاورزی، دستورخوان‌های نوروزی تشکیلات و کارخانه‌ها و برنامه‌های فرهنگی شناس گردیده ساکنان شهر و دهات پنجکند و مهمانان آن را با نوروز بین المللی صمیمانه تبریک نمودند. از طرف تشکیلات و کارخانه‌ها و جماعت‌های دهات، محله‌های شهر همچون رمز عید جهانی نوروز در دیگ‌های سومنک این خوراک قدیمه تاجیکان و دیگر انواع خوراک‌های ملی آماده گردیده به اشتراکچیان تنتنه‌های نوروزی پیشنهاد گردید. از طرف اهل فرهنگ و مردم صنعت دوست سرود و ترانه‌ها و رقص‌های نوروزی با یک مهارت بلند اجرا گردیده همه دختران و بانوان قبای زیبای تاجیکانه از جمله اطلس، چکن ببر کرده بودند که این حسن نوروز را باز هم زیبا و دلانگیز کرده بود. در این روز فرخنده نوروزی از طرف رئیس ولایت سوخت محترم رجب احمدزاده به یک گروه سابقه داران مهنت کمک یک وقته پولی همچون هدیه نوروزی تقدیم گردید. عید بین المللی نوروز در همه جماعت‌های دهات، محله‌های شهر و کارخانه و مؤسسه‌ها با برنامه‌های رنگارنگ ادبی و فرهنگی برگزار شدند. بخشیده به عید بین المللی نوروز در ورزشگاه مرکزی شهر پنجکند برنامه کلان کنسرتی نمایش داده شد. در قسم حربی وزارت مدافع جمهوری تاجیکستان در شهر پنجکند افسران و سربازان با دسترخوان عیدانه، رقص و سرود روز بین المللی نوروز را تجلیل نمودند. عسکران و سربازان را رئیس شهر پنجکند خالقزاده عبدالخالق و نماینده مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت سوخت سردار اگنتی نظارت در ساحه معارف در ولایت سوخت جهانگیر سلیمزاده شادباش گفتند. ذکر شد که با دستگیری اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در قسم‌های نظامی برای خدمت شایسته افسران و سربازان شرایط سازگار مهیا گردیده در ولایت سوخت نیز با دستور معاون اول رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس ولایت سوخت رجب احمدزاده در این سمت کارهای زیادی انجام داده می‌شوند. ضمناً مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر با قسم‌های نظامی مستقر در حدود شهر دیدبانگاه‌های سرحدی رابطه‌ای پیوسته دارد و برای باز هم بهتر نمودن شرایط خدمت در آنها مساعدت می‌نماید. در نوبت خود سربازان نیز همسفرانشان را با جشن بین المللی نوروز تبریک نموده آمادگی همیشگیشان را به حفظ مرز و بوم کشور بیان داشتند. اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان تاکید نمودند که بنیاد ملت از معارف آغاز می‌یابد. این تاکید و توجه پیوسته حکومت مملکت بر رشد این ساحه کلیدی و بنیاد صدها مؤسسه‌های تعلیمی در سالهای استقلال کشور اساس یافته است. بر رشد این ساحه معاون اول رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس ولایت سوخت رجب احمدزاده نیز توجه دائمی ظاهر می‌نماید. در مراسم تجلیل جشن بین المللی نوروز در دهه نوبنیاد سرزمدوی جماعت دهاتی سرزم رئیس شهر پنجکند خالقزاده عبدالخالق به بینای نوی مؤسسه تعلیمی سنگ اساس گذاشت و اهل دهه را با عید نوروز تبریک نموده با آنها برای این اقدام شایسته عرض سپاس نمود. بینای نوی تعلیمی برای 200 خواننده پیش بینی شده از 10 صنفخانه و اتاق‌های یاری رسان عبارت خواهد بود. آن با دستگیری مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر و سهمگذاری و اشتراک ساکنان ده ساخته می شود.
من میخواهم که نبریم به خدمت کنم در این مکتب خونه. хонандагони деҳа дар мактабҳои деҳаҳои ҳамсоя таҳсил мекунанд. ҳоло дар омода намудани таҳкурсии таълимгоҳ ҳама сокинони деҳа ва меҳмонон ки дар ҷашнвораи Наврӯз иштирок доштанд саҳм гузоштанд. омӯзгори собиқадори соҳаи маориф Маҳмудов Сафаралӣ. хурсандӣ мо истиқоматкунандагони мавзеи навбунёди Сараз ҳадду канор надорад, чунки дар арафаи Наврӯзи оламафрӯз бо сиёсати маорифпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат ҷаноби олӣ Имомалӣ Раҳмон имрӯз барои хонандагони ин мавзеи навбунёд барои муассисаи оянда раиси мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати шаҳри Панҷакин Абдухолиқ Холиқзода бо кормандони ҳукумати шаҳр ба ин ҷо ташриф оварданд ва санги асосро гузоштанд. ман миннатдории тамоми бошандагони шаҳраки Сараз, ҷамоати Саразма дар навбати аввал ба ҷаноби олӣ ба тамоми роҳбарияти вилоят шаҳри Панҷакин мерасонам. мана мо имрӯз қарор додем ки иди Наврӯза барои созандагию ободкорӣ бахшем. аз номи худам собиқадори соҳаи маориф миннатдории худа ба тамоми мақомотҳои роҳбарикунанда мерасонам. осмони Тоҷикистон доимо ҳамин хел соф бошаду тамоми мардум баҳри созандагӣ ободкорӣ қадам гузоранд. хурдтарин иштирокчии ҳашари Наврӯзӣ Иброҳими 6 сола мегуфт ки ин мактабро месозему ман онҷо ба синфи якум меравам. орзуи Наврӯзӣ ӯ ва ҳамсолонаш албатта амалӣ мешавад. айодати собиқадорон ва кӯҳансолон аз рисолатҳои ҷашни байналмилалии Наврӯз аст ки ҳамасола бо ҳидояти асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дастури муовини аввали раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон раиси вилояти Суғд Раҷабой Аҳмадзода сурат мегирад. дар ин замина раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ дар доираи нақшаи боздидҳои Наврӯзӣ собиқадори соҳаи тандурустӣ Зеварой Тиллоеваро аёдат намуд. дар суҳбат таъкид шуд ки мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ба собиқадорони меҳнат арҷ мегузорад ва онҳоро дар доираи имкониятҳои мавҷуда пайваста дастгирӣ менамояд. раиси шаҳр барои кӯмак ҷиҳати таъмири шикасту рехти ҳавлии ин бонуи собиқадор дастур дод. ҳифзи муҳити зист, манбаъҳои об аз ҷумла бунёди ҷангалзор ва ба ин васила коҳиш додани таъсири гармшавии иқлим аз масъалаҳои муҳиметст ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз минбари баланди Созмони Милали Муттаҳид борҳо эълом доштанд. бо ташаббуси ҳукумати мамлакат ва дастгирии муовини аввали раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон раиси вилояти Суғд Раҷабой Аҳмадзода дар ин самт бо созмонҳои байналмилалӣ низ ҳамкорӣ ба роҳ монда мешавад. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода дар парваришгоҳи зарафшони муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали шаҳр бо рафти татбиқи яке аз зерлоиҳаҳои лоиҳаи идоракунии ҳамгирӯишудаи захираҳои табиӣ барои рушди одилона ва устувор дар водии Зарафшон ки аз ҷониби фонди Оғохон дар Тоҷикистон бо маблағгузории Иттиҳоди Аврупо амалӣ шуда. тибқи он дар се қитъа дар майдони 9.7 гектар агроҷангал ва ҷангалҳои хурд бунёд мешавад шинос шуд. тибқи ин лоиҳа дар қитъаҳо 10,000 бех навъҳои гуногуни ниҳоли себ, зардулу, чормағз, олуча, сада, ақоқиё, павловния ва хуҷ шиноида мешавад. дар суҳбат бо кормандони хоҷагии ҷангал таъкид шуд ки аз имкониятҳои ин лоиҳа бо самар истифода гардида домани майдони ҷангалзорро васеъ намоянд.
таъмини амнияти озуқаворӣ чун яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати мамлакат дар маркази таваҷҷуҳи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон қарор дорад. мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри панҷакент дар доираи дастурҳои муовини аввали раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси вилояти сухт раҷабой аҳмадзода барои ба мавсим омода намудани иншооти обрасон дар муҳлати мусоид гузарондани кишту кори баҳорӣ эътибори ҳамарӯза медиҳад. дар мавзеи хамиртепаи ҷамоати деҳотӣ халифа ҳасан дар майдони 3 гектар боғи нави интенсивӣ бунёд мегардад. боғи нав бо иқдоми соҳибкор бомулло суюшев ташкил гардида дар он дарахтони мевадиҳандаи навҳои чормағз, гелос, шафтолу, себ ва ғайраро дар ин мавзеъ шинонида шуданд. соҳибкор иттилоъ дод ки ин дарахтон аз ҷумҳурии ӯзбекистон ворид карда шудааст ва мутахассис аз ҷумҳурии ҳамсоя ба деҳқонон дар бораи шинонидан ва парвариши дарахтон дар боғи нави интенсивӣ дастуру маслиҳатҳои муфид дод. масъулин вазифадор шуданд ки бо мақсади таъмини амнияти озуқаворӣ мардумро ба истифодаи оқилонаву мақсадноки замин ҳидоят намоянд ва аз ҳар як ваҷаб заминҳои бекорхобида самаранок истифода баранд. зеро ташкили боғҳои нав имкон медиҳад ки бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти хушсифату арзон таъмин гардад ва соҳаи кишоварзӣ низ рушд ёбад. дар ин замина раиси шаҳри панҷакент абдухолиқ холиқзода ҳамроҳ бо роҳбарону мутахассисони соҳаи обрасонӣ ва кишоварзӣ аз рафти корҳо дар таъмири канали тоқсанкорес, бунёди боғи интенсивӣ, токзор, кишти картошка дар хоҷикиҳои деҳқонии ҷамоатҳои деҳотӣ халифа ҳасан, саразм ва чинор шинос шуда кишоварзонро бо рӯзи иди байналмилалии наврӯз муборакбод намуд. аз ҷумла шиносоӣ бо рафти таъмири канали халифа ҳасан нишон дод ки ин ҷо ҳанӯз корҳои зиёдеро ба ҷо овардан зарур аст. бо маслиҳати яке аз собиқадорони соҳаи обёрӣ муҳандиси варзида Шириншоҳ Шафоатов ки раиси шаҳрро ҳамроҳӣ менамуд барои дар муҳлати кӯтоҳ ба анҷом расонидани корҳо дар ин иншооти муҳими обрасонӣ нақшаи корҳои оҷил муайян карда шуд. зимни бозид раиси шаҳр инчунин дар ҳашари бунёди боғу токзор, картошкашинонӣ дар хоҷагии деҳқонии Нури Зиндагӣ ва ба номи нишонови ҷамоати деҳотӣ Саразм рафти кишти картошка дар ҷамоати деҳотӣ Чинор шинос шуда ҷиҳати дар муҳлати кӯтоҳ анҷом додани ин корҳо ба деҳқонон дастур дода шуд. дар асоси дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон раисони вилоятҳо, шаҳру ноҳияҳо, корхонаву ташкилотҳо вазифадор шуданд ки ҳар ҳафта рӯзи шанбе барои баррасӣ ва ҳалли мушкилоту муаммоҳои мардум рӯзҳои қабул ташкил намоянд. бо ин мақсад ҳар ҳафта рӯзи шанбе аз тарафи раиси шаҳри панҷакент холиқзода абдухолиқ рӯзи қабули шаҳрвандон доир мешавад. аз тарафи раиси шаҳри панҷакент шаҳрвандон оид ба масъалаҳои гуногун мавриди қабул қарор гирифта барои баррасӣ ва ҳалли муроҷиатҳои онҳо шахсони масъул вазифадор шуданд. дар ин рӯзи қабул даҳҳо нафар шаҳрвандоне ки ба раиси шаҳри панҷакент холиқзода абдухолиқ муроҷиат карданд барои ҳалли масъалаҳое ки онҳоро хеле сарсон карда буд ҷавобҳои мушаххас гирифтанд ва масъулин вазифадор шуданд ки барои баррасӣ ва саривақт ҳал намудани мушкилоту муаммоҳои шаҳрвандон чораҳои заруре андешанд. ҳамёрони гиромиқадр, дар ҳафтаи нав барои ҳар яки шумо нахуст тани сиҳати бегазанд, бахту саодати баланд ва комёбиҳои дилписанд орзу намуда таманнои онро дорем ки мо ҳамагон бояд ифтихори бузург ватани азизамонро дӯст дорем ва таҳти шиори Тоҷикистон ба пеш дар ободиву шукуфоии ин кишвари муқаддас саҳми арзандаи хишро гузорем.